Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш турнири UFC 287 ба анҷом расид ва дар ин навор мо барои шумо натиҷаи муҳорибаҳои асосии турнир ва реаксияи якчанд ҷангварони машҳурро дар муҳорибаи асосии турнир омода кардем. ҳамчунин дар охири навор маълумот медиҳем ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. карди асосиро муҳориба дар вазни 61 кг байни ситораи нав ва ҷавонтарин ҷангвари UFC Раул Росас Ҷуниор ва проспекти нави UFC Кристиан Родригес кушод. ин муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва дар ин муҳориба Родригес ба рақиби ҷавони худ Раул Росас ягон шанс надод ва дар натиҷа бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда хайпи Раул Росасро манъ кард. ана барои Раул Росаси 18 сола боша ин аввалин мағлубият дар карьераи касбиаш шуд. акнун рекорди ӯ 7-1 аст. дуюм муҳорибаи карди асосӣ муҳориба дар вазни нимёна байни Кевин Холланд ва Сантьяго Панзинибио шуд. ин муҳориба дар сеюм раунд ба фоидаи Холланд ба анҷом расид. ӯ дар мобайни сеюм раунд рақиби худ Сантьяго Панзинибиоро бо тариқи нокаут шикаст дода ғалаба ба даст овард. сеюм муҳорибаи карди асосии турнир боша муҳориба дар вазни 61 кг байни Роб Фонт ва Эдриан Янес баргузор гардид ва ин муҳориба аллакай дар якум раунд ба анҷом расид. Роб Фонт дар якум раунд рақиби худ Эдрианро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ду мағлубияти пайдарҳами худро маҳкам кард. дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Хорхе Масвидал ва Гилберт Бёрнс шуд. ин муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Гилберт Бёрнс бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. а барои Хорхе Масвидал боша ин чорум мағлубияти пайдарҳам шуд ва Хорхе баъди муҳориба эълон карда гуфт ки карьераи худро ба анҷом расонд. хотиррасон мекунем ки Хорхе Масвидал 20 сол мешавад ки дар ин намуди варзиш баромад мекунад ва ӯ 52 муҳорибаи касбӣ гузаронидааст. мо ба Хорхе Масвидал барои чунин карьераи дурахшонаш ташаккур мегӯем ва ба ӯ муваффақият орзумандем. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна реванш байни чемпион Алекс Перейра ва чемпиони пешина Исраил Адесаня. ҷангваро ин муҳорибаро хеле оромона оғоз карданд ва дар якум раунд зарбазании онҳо кам буд, аммо дуюм раундро хеле фаъолона оғоз карданд ва ба якдигар зарбаҳои хеле сахт мезаданд. дар охири дуюм раунд Алекс Израилро дар назди сетка фишор карда зарбаҳои сахт мезад, аммо Адесаня худро гум накард ва бо ду зарбаи сахти худ Алекс Перейраро ба нокаути хеле вазнин равон карда ғалаба ба даст овард. ҳамин гуна Исраил Адесаня дар дуюм раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда камарбанди худро баргардонд ва чемпиони нави UFC дар вазни миёна шуд ва бо 3 мағлубияти худро аз дасти Алекс Перейра маҳкам кард. акнун дӯстон фикр мекунем ки мо шуморо боз як реванши дигари онҳо интизор аст, чунки дар UFC ҳисоби онҳо 1-1 аст. муҳорибаҳои пурраи ин турнир ва дигар турнирҳоро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метонед. ссилкаи телеграм канали мо дар описани видео. ҳозир боша реаксияи якчанд ҷангварони машҳур дар ғалабаи Адесаня. Ҳамзат Чимаев, табрик Адесаня, ба наздикӣ вомехӯрем. акнун вақти ма омад. Дана, биё ин корро ташкил кунем. Фрэнсис Нгану, беҳтарин ҷангвари вазни миёна дар ҳама замон ва бо ман ҳеҷ кас баҳс намекунад. Исраил Адесаня шоҳи нав. Марлон Вера, ман мухлиси ашадии Исраил Адесаняям. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонаводу сарбаланд бошен.